ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, навинка омадагиай. Хостум шумода нишонтиём беҳад киртакҳои хушрӯ ино ғавсакай материалошон берим шокам метонен пушен размеро чӣ хелан? Размерошон стандартай, нархошон чи? 350 духтаро. Ино 350 сомонӣ будиян, 10 намуд расветка дора. Марҳамат, биёед навори имрӯза аз бозори Корвонай, тарафи Тиллобозор, 7-ум дарвоза, 3-ум қатор. Рақамҳои савдогарам мемонам, бо биёен хушрӯхтон тамошо кунен, бинен, чанд ҷора мақсад муқоиса кунен, баъдан харидорӣ кунен. Ина стилои чихе фасон, фонарик. Диден? Аҷоибот, нархшон 350 сомон. Бо биёен аз пеш арзон мекунам. Ана баъдан ин двойка ё худаш туқqa. Ай двойко чанд сом? Ай намудо 400 сомон бо арзон мешавад духтарако. Рақамҳои телефони савдогар ҳастай. Бо маълумоти бештар аз хучун гирем. Мана ҳамроҳи кирташая. Мана кирташ остиндарозай. Ина духтарако кирташон остиндарозай. Бо метавонен ҷудогонаям пушенша. Инчунин ам хе безрукавкои дароз овардагиян. Нархошон чандиян? Як намудаш 250 сомон. Ана ин намудаш бошад 300 сомон. Ин намудаш 300 сомон. Ина хоҳишмандон. Биёен бинен аз пеш беҳад хушрӯ дарозак. Бисёр мепурсанд ана микасумчаҳои беостини дароза. Ина иҷада ҳастай духтаро. Баъд юбкаҳои джинс омадагиай. Мана турецки ҳам приталниш аст, ҳам ана ин намудаш. Трапеция. 350. Нархошон 350 сомонай. Бо биёен аз пеш арзон мекунан, ҳамаи намуд размерош ҳастай. Мана ҷинсои ғавси хушрӯай, ғавсакан. Ино бо арзон мешаванд. Нархое ки айни замон ма шумо да гуфта истодам, ҳамашон бо арзон мешаванд. Духтарако инчунин двойкои навинка омадай, ангоркаги туркиян. Бори турецки, марҳамат, нархошон 350 сомон. Мисол духтарако, як маротиба бо худтон биёен аз пеш бинен, муқоиса кунен, сифатча нархша бинен, худтон да дуруст бигира, харидорӣ намоен. Беҳад хушрӯ бинен гилакоша. Ҳами бори Турция ки омад, пагошта аллакай паделка мебиёяд духтаро. Барои ҳавай аз наздик омадед, бо худтарай муқоиса мекунен. Мана 350 сомонӣ. Ин намудош чи? Ана ин намудоям 350 сомонӣ. Туркиш духтарако. И вязкаш нағзакакай. Ана стандарт ана. Размерошон стандартай духтаро. Бинед чанд ранг омадай. Беҳад хушрӯ. Абад бо тройка ҳастан. 450 сомон бо арзон мешава. ҳози паделкошам бромадагиай. бо худтон чӣ хеле гуфтум, омада як маротиба муқоиса кунен бозора, сифата, нарха ва баъдан метавонен ки харидорӣ кунен. Плашовкаҳои ҳар хела омадай. Мана битриёвкаҳо. Нархошон 400 сомонӣ. Мана диден бо арзон мешава. Мана бо навинкаҳо ҳаст 450 сомон. Ино шама? И тараф? Ина бо навинка духтаро. Ино чанди? Ина 400 сомон. Мана рангои нав аллакай. Диден чихе хушрӯ. Балшмеркашам ҳамин нархай? Ина духтаро, ина плашовкаҳои балшмеркаам ҳастанд. Фасонак 400 сомон бо арзон мешава. Мана иҷа бозорай, бо биёен нарх навокунен. Касе доставка мехоҳад, доставкаям доранд. Баъд инчунин ана бори нав ана ин безрукавкаҳо 450 сомон. иям бо арзон мешава? Инам бо арзон мешава духтарако. И оригиналаш будай духтаро. Барои борошон борои тозаи. Паделкаям доранд меган ира, некем аз мо тозае гуфтан. Марҳамат, бо биёен худтон муқоиса кунен. Сифатоша аз пеш хушрӯ духтаро.
качествашда гап нест аст пеш нақс. Мана баъдан и қисми болора бинен. Ана ино хушрӯ. Ино нархошон чанд? Дутаи аввалш 350, мехсиёдош 380. Духтаро, инаи дута 350 сомон кӯтоҳош. Ана вайо ана ин сиёҳ 380, вайш бошад 480. Марҳамат. Размерашон чӣ хелай? Хушрӯ. Размерашон стандарт будай. Марҳамат духтарако. Бо омада бинин хитон як маротибаи дигар. Аз пеш аҷоиб хушрӯ. Бори дигар такрор мекунам, наворе ки айни замон шумо тамошо карда истодаин аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 7-ум дарвоза 3-ум қаторай. Мана духтаро ҳамин тараф ки омадед, омада бинен бисёр ҳам либосакҳои хушрӯ доранд. Мана иҷада бо ҳаст касухои анай намуда. Ё чанде? 250 сомони духтаро. Дар ҳақиқат ҳам сифатошон фарқкунандае биненда. Луи Виттонои аҷоиба хушрӯ. Инаш? О, вай як ҳо ина миёхе. И чанд? Ана ин намудаш 180 сомон. Ау Луи Виттоно бошад 250 сомон. Ана ба духтаро кожинкои навинкаи дар роз мехоҳам шумода нишонтиё. Марҳамат, иҷада ҳам арзонош ҳастай, ҳам қиматаракош ҳастай. Сифатошон фарқ мекунанд. Иё чандан? 450 сомон. Ина 450 сомона. Кожаҳои фасон. Ана ин намудаш боша эко кожа ё 550 сомон. Инам ҳам хед дароза кана? Иноям дарози хушрӯан. Мана марҳамат, бо биёен бинед, леки хушрӯан 550 сомонда меарза кожаш фасонай. Чӣ хеле гуфтум, аз пеш ки омадед бо дида муқоиса мекунед духтаро. Ана инчунин аз ана ино ҳаст. Ана ё новинка 6 модел омадай. Диден? Турецки тоза. Мана. Нархошон чӣ хеле? 420 сомон духтарако бо арзон мешава. Аз пеш биёен. Дарозаки хушрӯвак. Рангошон бисёр. Азиам қападелкаш бисёр биромадагай аз бозорда. Як маротиба ки омадед бо хитон муқоиса мекунед духтаро. Мана. Дарозан хушрӯван. Баъд духтаро жимпирчаако пурсида буден. Ина 180 жимпирчаакои фасон омадай. Беҳад фасонаки хушрӯ. Марҳамат, бо биёен аз пеш бинен. Духти хушрӯ. Ана и куртое ки саршавии наворда буд духтарако, ё расветкаошонай биненда. Чихе хушрӯ. Нархша я бори дигар гап занед. 350 сомон ғавсай. Мана. Размерашон стандарт ай духтаро. Баъд аз ҳисобе ки як рангаш моира ҳамчун баъзави куртоҳоям пӯшен мешава. Мана. Бисёр рангои хушрӯ. Чӣ хеле гуфтум, дар саршавии навор бо дар манекенай ба қад хушрӯ дар уҷа бинен моделша. Ҷада боша фақат ина ваёша бинен, расветкоша. Остиношон ҳамашам хе фонарик духтагай, ози мо даштагай. Беҳад хушрӯ нозук метова вақти духтарако мепӯшанд. Аҷоибот зебандаяй. Ана и жимпирча бори новинка духтарако. Марҳамат, 450 сомон бо арзон мешава. Аз ин бо дигар рангам ҳастай. Мана. Беҳад ғавси хушрӯ. Ино ҷудо мешаванд. Ана остинош ҷудо мешаванд. Ҳамчун безрукавкаям метавонед ира пӯшен. Ане дигар ранг шай духтарако. Бинед. Аз пеш аҷоиб хушрӯ ай духтаро. Ҳам дарозакай, ҳам качестваш аҷоиб фасонай. Ана баъдан ана ино новинка омадай. Иноям остинаш 3/4 бо ҷудо карда мешава. Ҳамчун безрукавкай беостин мепӯшен. И шубкачиҳо 450 сомон бо арзон мешава. И палтоора ман нишон дода будам, пончоора чанд будан? 350 сомон духтаро. Ха як бори дигар бо бинед хушрӯтарак. Мана касе ки бори аввал ина бори моро дида истодай.
дониста бошед ки анамин намуд пончоям ҳастай. Мана ана духтаро қисми болора бинед курткаи новинка омада 450 сомонӣ. Ино бо арзон мешаванд, сифатҳои хубанд. Мана туркӣ дар кор боша духтаро як маротиба бо хитон биёед, муқоиса кунед сифатша, нархша ва баъдан метавонед харидорӣ кунед. Ана диден чӣ пасон. Ана инам дошт бошад 380 сомон. Ям Туркия. Мана 380 сомон. И жимпер куркаяй. Қафош хеле вязаняй. Ана духтарои двойкаи туркиро бинен. Чӣ хушрӯ. И бори нав будай. Нархошон 350 сомон бо арзон мешавад. Марҳамат. Ана ин фасони бад. Инчунин ана инам дош ҳастай ба даласкаги. Мана аз ин ду ранг астай. Беҳад хушрӯ, размерашон стандартай. Мана сифати туркӣ, бори турецкӣ. Бо метавонен бинен хитон омада. Ана бо ҳаст аз ана ин намуд. И чандай? 350 ишам иш хушрӯи бад бо ҳамроҳи брюкакшай. Мана стилиш аҷоиб фасонак. Духтарако дар кор боша биёен бозори Корвона иҷа тарафи Тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор. Рақамҳои савдогарам ҳастай. Касе доставка мехоҳад марҳамат хичонда бо нависен дар бораи доставка бо гап занед. Инаям двойка ҳамроҳи юбкая. Юбкаву намхел ва як жимпирак. Ям нархаш ҳамхел 350 сомон бо арзон меша. Ира бинед чӣ хушрӯ бо рангаш. Фасонак. Мана стандарт ая инам. Иноран размерашон стандарт духтарако. Намхел спорт стил двойка ҳастай. Нархошон 200 сомон духтарако. Сифаташ нағзай. Марҳамат. Размер доран ё стандартан? Размер доран. Каседа дар корай марҳамат. Материалшон вухниткаяй. Инчунин вязаный туничко. Представден духтарако ино 200 сомони. Ина дар рӯзакай туркиян. Тоза турецкиян. Бо хитон биёен мебинен аз пеш муқоиса мекунен. Инчунин анамхе кардиганои вязаный омадагиай. Аз ино духтаро бисёр представдан 250 сомона. 220 сомон нархошон. Без размерниан стандартан. Боз дигар хе вязкаям ҳастай ва ёшам нишон метавон. Инаш алакай бо крупный вязка. Диден чӣ хушрӯча. Мана духтарако 220 сомон. Беҳад хушрӯвак. Баъд инчунин безрукавкай бо дигар намудо ҳастай. Ина 180 сомон. Балшмеркаам дора. Хоҳишмандо каседа мисол балшмерка дар кор бошад нависен рақамашон ҳастай. Бо маълумоти бештар аз хичон мегирен. Хулас борошон беҳад хушрӯа. Иҷада интихобшон хеле зиёда. Мисол навори мо дарози бад мешава. Аз ҳамин сабаб мана як бори дига ма шумода нишон метиҳам. Шумо дар ватсапшон бинависен. Дар ватсапшон нависен бо бештар маълумот мегирен. Бо сурат мепартояндтонам мисол чизера ки нафаҳмидед дар навор. Хулас кардиганои беҳад хушрӯ. Анаи хел безрукавко, куртои хушрӯ. Имрӯза наворда новинка бисёр буд. Аз ҳамин сабаб духтарако бо нависен шуна. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.